Ассалому алейкум бародари азиз, шабоз омад мешнусе медонед дар Москва қарор дорем. Ина ҳози бародар хати во хурдум. Рости шаб видео буромад, ҳама гуфтем ки маҳкамаш кадагиам бисёриёт гапҳои нитон нависондиниш, бисёриёт хат дилтон сух барош. Шабоз 100% ягон кас маҳкамаш кадаги нест, ҷои коршда кор кадеса, хая хайпануца кадай. Правильно шабоз ҷон? бале, ман мувофиқи ҳамаи реҷаи рӯз, числа, вақти суҳбат. Хайпануца кади. Чиста ҳамин барои хайп трендер мақсад топера мақсад кафондан ба. Хай бародари азиз, ина мақсад ягон кор шидаги нест, ҳамаш 100% дахш догу боше мудоре дастгириш кунем. Ама вақт ва пешравӣ, thank you very much, мардуми ғариб, навсигда газуем, никогда не та. азиз дар ширкати шифофармо қарор дорем. Қати бобои Мерган омадагия ки барои муҳлати ҳамхобагиро дур дроз кардан чӣ дорем? Ман барои бобои Мерган инҷо мази френ крема тавсия метам. Мебара истифода мебара, хишам розӣ, кампиракшам розӣ. اینا که گفتن که موسفیدی بابیتون موسفید شدیدی ای اینا شفا فرما ای موسفید با چی یوش میسازه چی میگی